Салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Ҳаматонда миннатдорам ки лайк мемонед, комментария менависед ва фикрҳои худтонро менависед ва ба ҳаматон миннатдории худро мерасонам. Бародарони азиз, видеои имрӯза дар бораи нархҳои билет Домодедов ба Тоҷикистон гап мезанам. Бо диққат гӯш кунед, нархҳоро чотка ба чотка гап мезанам ки аз Москва ба Душанбе чанд сумда билета мегиред. Москва Душанбе ҳозир қариби ида билетои қиматай бародаро 10,000 то 20,000 айвай арзон намеёбӣ. Ина масалан ҳозир бугӯй булан бупарам 20,000 кам намеёбӣ. Барои ҳамун гуфта будам ки билетҳоро пешакӣ бихаред. Гӯш накардин, хай кадоме нахаридин, ҳамуно гӯш накардин, билетон аки қиматай. Он шахсоне ки мехоҳанд ки арзон бупарен, аки баъди ид мепарен бародаро. То 10-12 ай усул баъд арзон мешавад. Нархи Москва Душанбе 10,000 то 20,000. Нархи Москва Бохтар 9,000 то 16,000 рублей. Москва Хуҷанд 11,000 то 16,000 рублей. То ида қиматай бародаро ягон хел билети арзон нестай ҳозир. Рақамҳои рӯи экранда занг бизанед, буфаҳмед ва метавонед ҳамун рақамҳо заказ кунед бо дили пур, яъне боварӣ, телефони боварӣ занг бизанед, нархҳоро бупурсед агар ки шубҳа мекунед. Рақамҳоро дар рӯи экран мемонам, занг бизанед. Меравем дальше. Одамое ки аз Душанбе ба Москва мепаранд. Аз Душанбе Москва 17,500 рублей. Кулоб Москва 17,000 то 23,000 рублей. Ай тарафи Кулоб Москва. Ай Бохтар 16,000 то 24,000 рублей. Ай Бохтар яъне аз Қурған. Ай Хуҷанд ба Москва 18,000 то 25,000 рублей. Ҳами дарни время. Яъне то 9 числара ҳам хеле нархҳояд. Шахсоне ки мехоҳанд ки арзон бигиранд, ай 10-12 усу бупурсен нархҳои арзон. Ҳозирашда ҳамин нархҳояд, яъне аз Хуҷанд 18 то 25,000, аз Бохтар ай 16,000 то 24,000, Кулоб Москва ай 17,000 то 23,000 ва Душанбе ай 17,000 то 20,000 рублей. Шахсоне ки аз ин тараф мегӯянд бупарем Тоҷикистон, Душанбе ай 10,000 то 20,000 айвай арзон намеёбем бародаро. Шахсоне ки ёжда мепара ай 20,000. Москва Бохтар яъне Москва Қурған ай 9,000 то 16,000. Москва Хуҷанд ай 11,000 то 16,000 ва гуфтанем ки то ида ягон хел билети арзон нестай. Рақамҳои экрана занг бизанед, маълумоти пуррора бупурсед. Шумо да мегам ва шумо метавонед ки ба ҳамин рақамҳо электрони билет заказ кунед бо дили пур, ягон хел шубҳа накунед. Абдулло ном дорад. Ами рақамҳо да занг заден, ҳамаша шумо да мефаҳмонад чӣ хел кард, чӣ хел бояд бигиред. Он шахсоне ки наметавонед билет гирифта, саволҳоро битен, саволҳои шумо да ҳатман ҷавоб метам. Видеои амрӯза дар бораи ами билетои Москва Душанбе буд ва Душанбе Москва. Шумо метавонед ки аз ин пас дар ҳамин канал подписатсия кунед, лайк монед, фикротонро бинависед ва ман шумода нархҳои билета я ҳафта пас мегӯм ки чӣ хели нархҳо ва чӣ хели шидестай. Ва шахсоне ки документ надорен, шумо да ман видеои оянда да гап мезанам ки чӣ хел бояд граница аэропорта бигзарем ки шуморо масалан депорт нокода бигзарем бирем, ё ки одам ҳастай ки дар муҷа шуморо мегира мегузарона то аммо боротона меспорен, билетотона регистратсияро ҳамаша мегузарона, шуморо провожат мекуна, мерава. Барои ами хел одам шумо да одами боварӣ ёфтан, ами рақамҳо да занг бизанед, ами хел одам ҳастай ки шуморо ҳамун ҷа встречат мекуна, мебара регистратсия, боротона мегузарона, мебара то ҳамун зал ожиданияро провожат мекуна ки шуморо депорт накунам бародаро. Миннатдорам ки видеои ман да лайк мемонед ва фикротонро менависед ва охирда дар канали ман ҳатман подписатсия кунед аз видеои оянда бохабар шавед. Дар бораи билето
нав якум бор дуюм бор видео мекунам камтар дар ҳаяҷотум. Агар ягон ҷои видео камбутӣ дошта боше узр мепурсам. фикротона бинависед ва дар видеои оянда ман шумода ҳатман дар бораи чӣ нависондагитон видео мекунам. бохӯи худованд ҳаматона нигаҳбон боша. лайка фаромӯш накунед дӯстон ва дар канал подписатсия кунед. ва ногуфта намонад ки дар канали мо каналҳои фурӯшӣ ҳастай. рақамҳои рӯи экран занг бизанед. дар бораи каналҳо савол бутен. саволҳои шуморо мо ҷавоб метавонем. каналҳои монетизатсия, каналҳои бемонетизатсия, ҳама каналҳоро дорум. шахсоне ки мехоҳанд ки каналҳои монетизатсия бигиранд ҳастай. каналҳои монетизатсия 6000 подписчик дора, 38000 подписчик дора, яъне сум кор мекунанд. ҳастай каналҳои бемонетизатсия. каналҳои бемонетизатсия ай 6000 7000 рублей сар мешавад. подписчикош ай 1000 болоя. 1000 1500 амихели каналҳо 7000 рублей. ҳастай каналҳои камтар баланд бемонетизатсия 10000 рублей, 15000 рублей. подписчикош 5000 подписчик, 10000 подписчик. ҳамхел боло рафтан мегиранд. он шахсоне ки мехоҳанд ки дар сомонаи YouTube блогерӣ кунед, шумо дар канал пешниҳод мекунам. ин рақамҳои ман 8925 93 94 123 занг бизанед. ман шумо дар каналҳои пешниҳод мекунам. дар сомонаи YouTube шумо ҳунари худтона видео када партоен ва сума а YouTube кор кунед. нафароне ки мегӯянд ки сум кор карда намешавад дар YouTube, хато мекунанд. YouTube сум додестай қоидави бо ҳатто аз пештарра бисёртар додестай. шумо нигарон набошед. вақте ки шумо канала аз ман гирифтед, ман худам оформ мекунам канала метумтон ва гап мезанам ки дар сомонаи YouTube чӣ бояд кор кард ки дар сомонаи YouTube сум кор кунед. яъне канал сум кор мекунад, на ки як роҳ дора. ранги пештара нест ки ки дрома тамошо кард канали ту сум кор мекунад. ин роҳош ҳастанд ки канали ту сум кор мекунад. баъдан ман шумода дар видеои оянда гап мезанам, ё ки агар канал аз ман харди, ман роҳошо шумода нишон медиҳам ки чӣ бояд кард ки дар сомонаи YouTube аз канал аз рӯи просмотр сум кор кунед. на ки аз рӯи конкурс, мошинбозор ё ки ягон бизнеси хеле аз рӯи просмотрам сум метия YouTube бародаро. барои ҳамо нигарон набошед. фикротонро бинависед. лайк монед. дар канали мо ҳатман подписатсия кунед. аз ин пас дар канали мо каналҳои фурӯшӣ ва нархҳои билетҳои Москва Душанбера мегумтон ва одамое ки документ надорен чихел аз инҷа бугзарен ки шумо депортатсия нашавед. бохӯи худованд ҳаматон нигаҳбон боша. лайка мезанем, дар канал обуна мешавем. ҳамиқа аз шумо хоҳиш лайка бизанед ва дар канал обуна шавед.